دوستان عزتمند، تا آغاز روز دوم نخستین چمپیونات جهان آینده کشتیگیری 5 دقیقه باقی ماند. Lagi-lagi raqamli yan teori binang ورزشکاران وزن شمال 52 کیلوگرم میانی بونگوان نماینده فدراسیون روسیه ایرینا بوبولووا و نماینده جمهوری هنگام لیکود زیمای لگیری رقمی دو تئوری بیان نماینده جمهوری تاجیکستان اولوبک رحیمov و نماینده جمهوری کنگو ابولی مایونده سلام عرض می‌نماییم به شما دوستداران و دلباختگان گوشتنی ملی گوشتنگی.
салом арз менамоем ба шумо дӯстдорону дилбохтагони гӯштини миллии гӯштингирӣ. мо гузориши мустақими худро аз ҷараёни рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ пешниҳоди шумо мегардонем. рақобатҳоро дар ин рӯзи нерӯсанҷиҳо дар вазни 52 килограмм миёни бонувон бо шумо шарҳу тавзеҳ медиҳам. ман Сормон Амонуллозода ва ҳаминак ду бонуи вазни 52 килограмм бо яктаки сафед бонуи Русия Елена Хубулова бо бонуи Ҳонконг Ли Цевай Рита андари майдони нерӯсанҷӣ шуданд. рақобати онҳоро довари дараҷаи байналмилалӣ аз Тоҷикистон Раҳмонали Шарипов ҳакамӣ карда истодааст. талошҳои ҳарду баҳри пайдо кардани мавқеият ва як пойзани бисёр ҷолибе Еленаро инҷо мушоҳида намудем, ки наздик буд корро дар дақиқаи аввали қувозмоӣ ба анҷом расонад. ҳаракати анҷомдодаи ӯро довари марказ имтиёзи бадан баҳогузорӣ намуд. дигарбора ҳаракати бонуи Ҳонконг инҷо сурат гирифт, ки аксулҳамларо Елена дар сатҳи олӣ анҷом дод ва тавонист, ки дар кӯтоҳтарин фурсат ғолиб гардад ва ба даври дигар роҳи худро ҳамвор намояд. ин чеҳра акнун дар даври дуюм бо паҳлавони тоҷикистонӣ Рӯзигули Ҳасан нерӯсанҷӣ мекунад. бубинед, ки чӣ гуна як аксулҳамлаи бисёр олиро паҳлавони Русия Хубулова анҷом дод ва тавонист, ки дар даври аввал ба осонӣ ғолиб шавад. тамошобинони гиромӣ, бояд қайд намоем, ки дирӯз дар рӯзи аввали чемпионати ҷаҳон рақобатҳо дар 4 вазн доир гашт ва паҳлавонони мо бо як ҳунару истеъдоди волояшон тавонистанд, ки дар ҳамаи вазнҳо то марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбанд. 3 нишони тилло ва 1 нишони нуқраро дар рӯзи аввал тавонистанд, ки моли худ намоянд. инчунин дар ҳамаи вазнҳо паҳлавонони мо сазовори нишони биринҷиам гаштанд, ки мояи ифтихору сарбаландӣ аст ва дар маҷмӯи медалҳо дар ҳайати dastavӣ, ки аз рӯи маҷмӯи медалҳо муайян карда мешавад, ҳоло Тоҷикистон бо 3 нишони тилло садрнишин аст. умед мебандем, ки дар ин рӯзи нерӯсанҷиҳо ҳам паҳлавонони мо метавонанд, ки ҳунару маҳорати олӣ нишон бидиҳанд ва дигарбора мисли рӯзи гузашта сазовори нишонҳои тилло шаванд. доварон дар рақобати навбатӣ муаррифӣ карда мешаванд ва баъд аз чанд лаҳза бонувони дигари вазни 52 кило рӯи гилем меоянд.
باید قید نماییم که تو رسیدن به قهرمانی جهان اوید با گشتین ملی گشتنگیری تلاش و کوشش ها از جانب مخصوصا اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی زیاد بود تا که این گشتین اجدادی ما عنوان بین المللی را بگیرد و سال 2022 هم میسر گردید برای مردم تاجیک این ورزش اجدادی ورزش بین المللی شود و تا رسیدن به قهرمانی جهان 7 مسابقه سطح بین المللی را در کشور ما از این رشته ورزش دایر نمودند و همینک بعد از 2 سال عنوان بین المللی را گرفتن چمپیونات جهان اوید به گشتین ملی گشتنگیری در کشور ما جریان دارد. بانوان دیگر به میدان حاضر شدند. هیلولا ортиқбоева با یک تک سفید از ازبکستان است و رقیبی او باشد از سوریه لیلا کنان ادهم و یک تک سبز. هنر و مهارت هیلولا را ما در مسابقه ها در آن 7 مسابقه که سطح بین المللی داشت از رشته گشتنگیری که قبلا حرف می زدیم بارها شاهد گشتیم. در جام رئیس شهر دوشنبه هم در سال 2024 او هنرنمایی خوب نشان داده بود و همینک در اولین چمپیونات جهان اوید به گشتنگیری قدم اولین خود را گذاشت. آگاهی به خاطر کمکاری با لیلا کنان ادهم بانوی سوریه نشان داده شد از جانب داور ایرانی. بدن برای هیلولا نشان می‌دهد. دیگر بار سری آستین میگیرد هیلولا و یک حرکت خوبی را هم انجام داد که بدن دوم را برایش بهاگذاری کردند. حرکت های پای در پای هیلولا را اینجا مشاهده میکنیم که از کوچکترین امکانیت حرکت میکند، اصول ها را انجام میدهد و تلاشش نسبت به پهلوان سوریه خوبتر و بهتر به چشم میرسد. کمکاری نوبتی برای لیلا کنان ادهم. آگاهی دومین تنبیه است و پیشرفتی را هیلولا در اختیار گرفته است. یک حرکت نوبتی دیگر از جانب او پهلو بهاگذاری شد. وقت حالا زیاد است و هر دو هم امکان دارند که حرکت خوب و عالی را نشان بدهند و صاحب امتیاز از همه بلند در گشتنگیری امتیاز حلال شوند و از کوشش و تلاش های هیلولا برمیآید که او نسبت به رقیب برای این کار را انجام دادن نزدیکتر است، زیرا که
пайваста ӯ ҳаракат карда истодааст ва талошову кӯшишҳо баҳри қабл аз анҷоми вақт ин нерӯсанҷиро ба анҷом расонидан аст. боз ӯ ҳаракат мекунад ва сеюмин баданро дар ин нерӯсанҷӣ барои ҳилола нишон медиҳанд. камтар аз 1 дақиқаи дигар вақт боқӣ мондааст ва ҳилола талошову кӯшишҳоро ба анҷом расонида истодааст. 1 имтиёзи паҳлӯ ва 3 имтиёзи баданро барои ӯ нишон доданд. шонздаҳ сонияи дигар боқӣ мондааст ва барои Лейла бонуи Сурия фикр мекунам ки кор ба анҷом расидааст. дигар он қадар талош ҳам намекунад баҳри ба даст овардани имтиёз ва ҳилола бошад ба пеш меравад. як ҳаракати дигари ӯ инҷо наздик буд ки дар лаҳзаҳои поёнии вақт як зебогии гӯштингириро нишон бидиҳад. вақт ба анҷом расид ва бо 1 имтиёзи паҳлӯ ва 3 имтиёзи бадан ҳилола Ортиқбоева ғолиб омад. аз оғози нерӯсанҷӣ ҳунарнамоии ҳилола нисбат ба рақиб беҳтар буд. дар наворҳои такрорӣ ҳам ҳаракатҳои ӯро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна соҳиби имтиёз шуд ва имтиёзҳои ба даст овардааш ӯро ба даври ҳаштягниҳоӣ бурд. доварон иваз карда мешаванд дар ин гилем ва бонувони дигари вазни 52 кило рӯи татами меоянд. бонуи Сингапур бо як таки сафед аст ва ин чеҳрае ки дар чандин мусобиқаҳои гӯштингирӣ дар Тоҷикистон ғолиб омадааст. қаҳрамони Осиё аз гӯштини миллии гӯштингирӣ мебошад. бонуи Муғулистон Ганбол Гентсенсек бо як таки сабз аст. рақобати аввалини ӯ дар мусобиқаи имрӯза маҳз ана ҳамин рақобат ба ҳисоб меравад. паҳлавони Сингапур Ҷоэл Ҳо дар баробари ин чеҳраи саршиноси гӯштингирӣ чӣ корро анҷом дода метавонад пайгир мешавем.
یک سر زانو نشستن گندبالد انسنسک برای او امتیاز بدن می‌آورد. چگونه زیبا است صدای داورانه که گیرید میگویند، ایستید میگویند و با زبان ناب تاجیکی بهاگذاری میکنند حرکت های انجام داده پهلوانان را با امتیازهای بدن، پهلو، حلال. ادامه نیروسنجی میان گندبالد با جولها. در سال 2023 در قهرمانی آسیا اوید به گشتین ملی گشتنگیری هنرنمای این چهره بانوی مغولستانی را ما دیده بودیم که تا به مرحله نهایی آمده بود و در مرحله نهایی با شاهد قلندر و روبرو گشت و توانست که غالب گردد و نشان طلا را به گردن آویزد. حرکت های گندبالد انسنسک نسبت به رقیب بهتر به چشم می رسد و جولها هم یک سر زانو نشستن خوب را انجام داد، ولی تا به آخر کار را سازمان داده نتوانست، زیرا که رقیب هم ارزنده است. پایزنی بانوی سینگاپور بسیار هم حرکت خوب گندبالد دیگر باره انجام داده شد و پهلو بهاگذاری کرد. حرکتی انجام داده گندبالد را داور این نیروسنجی با یک امتیاز بدن و یک امتیاز پهلو گندبالد انسنسک پیش‌صفی را در اختیار گرفته است. آگاهی به خاطر نادرست حرکت کردن برای جولها نشان داده شد. با سر زانو نشسته پرتافت انجام می‌دهد گندبالد انسنسک و با دو امتیاز پهلو او غالب می شود و راهش را به دور بعدی هموار می کند. این بانوی مغولستانی در اولین چمپیونات جهان اوید و گشتنگیری از دسته فدراسیون بین المللی گشتنگیری هنرنمایی کرده ایستاده است. نوارهای تکراری را توجه میکنیم که چگونه انا همان حرکت زیبایی که او دارد سر زانو نشسته پرتافت انجام میدهد و حرکت های پای در پای او توانست که قبل از انجام وقتی اساسی او را در رقابت اولینش غالب گرداند.
вазн иваз карда мешавад ва бонувони вазни ба изофаи 70 килограмм рақобатҳои аввалини худро дар ин рӯзи нерӯсанҷиҳо доир мекунанд. сараввал ду бонуе ки баҳри роҳ ёфтанд ба марҳилаҳои баъдӣ талош мекунанд. ин паҳлавони бразилия Сара Микаэле бо яктаки сафед аст ва рақиби ӯ бошад Фатеме Бармаки аз Эрон. ба майдон ҳозир шуданд бо яктаки сабз. бонуи эронӣ нарнамоӣ мекунад рақобати онҳоро. довар аз кишвари Туркманистон Мурад Қурбанов ҳакамӣ карда истодааст. албатта дар вазни ба изофаи 70 кило ду намояндаи тоҷикистон ҳам нарнамоӣ мекунанд. холова Сабрина ва Мавлуда Одинаева ки дар рақобатҳои баъдӣ ҳатман мо шоҳиди ҳунарнамоии онҳо мешавем. ҳар ду талош карда истоданд. албатта вазнгарон аст. ва эҳтиёткорона мубориза мебаранд. як ҳаракатро Микаэле намояндаи Бразилия анҷом дод, вале бенатиҷа аст. ҳаракатҳои ӯ пойзаниҳои Фатима Бармакиро ҳам мушоҳида мекунем ки танҳо ҳаракати анҷом додаи ин ҷуфт бо кашмакашиҳо дар баробари якдигар анҷом ёфта истодааст. огоҳӣ ба хотири нодуруст ҳаракат кардан барои Сара Микаэле нишон дода шуд ва аз гиребони паҳлавони бразилӣ Фатима хуб доштааст ва танҳо ҳаракат ва ба қавли дигар анҷом додани усул намерасад. кӯшишҳои бонуи эронӣ ва ин ҷо мураббии ӯ ё шояд ҳамдастаи ӯ аст ки барои Фатима маслиҳат медиҳад. огоҳии дуюм акнун барои Микаэле ин танбеҳ аст. боз ҳаракат мекунад бонуи бразилӣ.
دقیقه آخری آزمایی هم پشت سر شده ایستاده است و تنها در برابر یکدیگر این چهره ها با یک قوه ایستادند که طریق انا همان امتیازهای بلندی گشتنگیری پهلو یا اینکه حلال مغلوب نشوند. کمتر از 10 ثانیه است و فاطمه برمکی از لحاظی که رقیبش تنبیه دارد پیش صفی را در اختیار گرفته است. وقت به انجام می رسد و طریق یک تنبیه که پهلوان برزیلی دارد بانوی ایرانی غالب می شود. استادان صاحب تجربه گشتنگیری را هم در نشست جای ها مشاهده میکنیم که بهره دستگیری پهلوانان آمدند و آنها را در هر نیروسنجی دستگیری میکنند. دو بانوی دیگر در وزن به اضافه 70 کیلو یلنا کیبادزه از گرجستان با یک تک سفید است و رقیبی او باشد لاج لاورن با یک تک سبز از فرانسه. نیروسنجی را آغاز میکنند و سراول بانوی فرانسوی از گریبان رقیب خوب داشته است و کوششش بهر انجام دادنی اصولهای گشتنگیری. کوشش کرده ایستاده است که یک حرکت یا به قول دیگر بهر به دست آوردن امتیاز پرتافتی را انجام بدهد. بانوی فرانسوی یک حرکت از جانب یلنا کیبادزه بود. به خاطر آنکه وزنگران است این بانوان کماندر کم پرتافت‌ها را انجام می‌دهند. در رقابت اولینه که بانوان برزیلی با ایرانی داشتند این چیز را ما شاهد گشتیم و کیبادزه هم کوشش میکند که رقیب را از میدان بیرون کند.
дигар бора боз наздик мешаванд. Лодж Лаурен бо Елена Кибадзе. бонуи гурҷистонӣ ҳарчанд мехоҳад сари зону нишаста як ҳаракат ё ин ки баҳри ба даст овардани имтиёз кӯшишҳоро ба анҷом расонад, вале аз лиҳози он ки рақиб ҳам вазнаш гарон аст ва кӯшишҳояш хуб аст, наметавонад ки ҳаракатҳои дар ихтиёр гирифтаашро то ба охир анҷом бидиҳад. камеосе мебардорад бонуи фаронсавӣ ва баъд аз чанд лаҳза онҳо боз рақобатро идома медиҳанд. яке аз мухлисони ашадии гӯштини миллии гӯштингирӣ бобои маҳмадиро дар нишаст ҷойҳо мушоҳида намудем ки дар баробари дигар мухлисон ба толор омадааст ва баҳри дастгирии паҳлавонони тоҷикистон онҳоро дастгирӣ мекунад. ҳаракати Лаурен инҷо хуб буд, вале то ба охир усули пеша кардааш ба анҷом нарасид. огоҳӣ ба хотири камкорӣ барои бонуи фаронсавӣ нишон дода шудааст ва баъд аз нишон додани огоҳӣ кӯшишҳои Лодж Лаурен зиёд гардид дар баробари рақиб. Кибадзе ҳам новобаста аз вазни гарон доштанаш ҳаракатҳояш хуб аст. имтиёзи бадан барои паҳлавони фаронса. бонуи гурҷӣ ҳам дар сонияҳои поёнии вақт талош дорад ки имтиёзи аз даст додаашро ҷуброн бикунад, чунки дар сурати ба анҷом расидани вақт бо як имтиёзи бадан бонуи фаронсавӣ ғолиб мешавад ва Кибадзе ҳам ба осонӣ тан доданӣ нест. аз камарбанди рақиб хуб доштааст паҳлавони гурҷӣ. ҳаракатро ҳам хуб анҷом дод. огоҳии дуюм барои бонуи фаронсавӣ акнун танбеҳ мешавад, вале
او بسته است تنبیهی داشتهش و امتیازی بدن دارد. ثانیه های پایانی وقت. هر دو خسته گردیدند تا با آخر. مبارزه هر دو خوب بود در برابر یکدیگر. 4 ثانیه دیگر وقت باقی است. همینطور وقت نیروسنجی با پایان میرسد میان این دو بانوی سنگین وزن و داور هم اشاره میکند که حرکت آخرینه که یلینا کیبادزه داشت اون را یک بار تفتیش نمایند. انا همین حرکت آخرینه که بانوی گورجی انجام داد، در صورتی که امتیازی بدن برای کیبادزه نشان داده شود او غالب می شود، زیرا که رقیب تنبیه دارد. انتظاری میکشند که چی خلاصه میبرند داوران و اشاره کرده شد که وقت خاتمه یافته و لاج لاورن بانوی فرانسوی در این دور غالب آمد و به مرحله دیگر می رود. در برابر مردم بانوان هم با لباس‌های ملی تاجیکی بهر استقبال از اولین چمپیونات جهان اوید با گشتینگیری و تالار آمدند و نیروسنجی دو بانوی سنگین وزن دیگر نماینده کشور روسیه اولگا ارتوشینا با یک تک سفید و رقیب او باشد دانیل بات از بریتانیای کبیر با یک تک سبز وارد میدان شدند. رقابت آنها را داور جوان از تاجیکستان حکمی کرده ایستاده است. در لحظه های اول نیروسنجی یک حرکت از جانب ارتوشینا انجام داده شد و باز حرکت بانوی بریتانیای کبیر رو هم دیدیم که میخواست طریق همان سر زانو نشسته پرتافت انجام دادن
ҳаракатро созмон дод. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва ҳаракати охирине ки бонуи Русия анҷом дод аз ҷониби доварони кунҷӣ. имтиёзи ва чӣ гуна партофти ҷолибу диданиро Olga Artushina анҷом дод ва бисёр як партофти зеборо миёни бонувони сангинвазн мушоҳида намудем ва фикр мекунам ки ин аввалин партофти зебо дар нерӯсанҷиҳои имрӯз ҳам миёни мардон ва ҳам миёни бонувон ба ҳисоб меравад. бубинед ки чӣ гуна ҳаракати хубро анҷом дод ва тавонист ки рақибро душона замин биёрад. садои баланди мухлисонро мушоҳида мекунем ки барои пирӯзӣ аз истиқболи паҳлавони Тоҷикистон Раҳматуллобек Фарҳодов буд. дар гилеми дигар як ҳаракати ҷолибу дидании ӯ. дида шуд ки аҳли Толор ҳама ба по хестанд ва ба хотири ҳаракати ҷолиби ӯ, партофти зебои ӯ каф мекӯбанд ва ҳама ӯро дастгирӣ мекунанд. доварони рӯи гилем иваз карда мешавад ва паҳлавони Тоҷикистон бонуи сангинвазн Сабрина Холова бо бонуи Узбекистон Покизахон Камолдинова вориди майдон мешаванд. чеҳраи Қоимшукроновро ҳам инҷо мушоҳида мекунем ки барои нерӯсанҷӣ кардан дар гилеми дигар омодагӣ мегирад. сараввал Сабрина Холова вориди майдон гашт бо яктаки сафед ва рақиби ӯ бошад бо яктаки сабз Покизахон Камолдинова. ҳарду дастфишорӣ мекунанд ва сабқат миёни ҳарду оғоз мешавад. кӯшишҳоу ҳаракатҳо аз ҷониби Сабрина сараввал оғоз шуд ва аксулҳамлае ки Покизахон анҷом дод барояш имтиёзи паҳлу баҳогузорӣ карданд ва Сабрина бояд муборизаро эҳтиёткорона анҷом бидиҳад ва аз лаҳзаҳои хуби ба миён омада бояд партофт анҷом бидиҳад ки аз имтиёзи аз даст рафта ҷуброн бекунад. ва боз Камолидинова мехост ки усул анҷом бидиҳад ва ба хотири нодуруст ҳаракат кардани Сабрина барояш огоҳӣ ҳам нишон дод довари марказ. ва инҷо боз як ҳаракати дигар аз ҷониби Покизахон бонуи ӯзбекистонӣ буд ки имтиёзи
бадан баҳогузорӣ карда шуд. ҳаракатҳои Сабринаро инҷо акнун мо мушоҳида мекунем, ки мехоҳад бо анамон имтиёзи баланди ҳалол корро ба анҷом расонад. новобаста аз пешрафии рақиб кӯшишҳои Сабринаро дида истодаем, ки хуб ба чашм мерасад. албатта паҳлавони Узбекистон таҷрибаи хуб дорад дар чунин мусобиқаҳо. огоҳии дуюм барои Сабрина ин танбеҳ аст. албатта аз гӯштини кураш дар Узбекистон инҷо кор ба анҷом мерасад барои Сабрина Холова. ва як ҳаракати хубро покизахона анҷом дод ва бо имтиёзи ҳалол дар дақиқаи дуюми нерусанҷӣ корро ба анҷом расонид ва ғолибиятро ба даст овард. Сабрина то ба охир талош кард, кӯшиш намуд, ки ҳаракати хубро ё ин ки анамон ҳунарнамоии зеборо барои мухлисон нишон бидиҳад, вале анамон таҷрибаи каме дошта ва иштирок дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ барои ӯ муяссар нашуд, ки дар баробари ин чеҳраи муваффақи куштини кураш бонуи Узбекистон ғолиб шавад. бонуи ҷумҳурии мардуми чин Жоу Юнжи бо яктаки сафед ва Малдир Нурланбек аз Қазоқистон бо яктаки сабз рақобатро оғоз намуданд. дар лаҳзаҳои аввали нерусанҷӣ як кӯшиши хуби бонуи чиниро мо мушоҳида намудем. маълум аст, ки нисбат ба бонуи қазоқ маҳорату ҳунари бонуи чин хубтару беҳтар аст. ва камкорӣ байнобат гирифта мешавад ва барои Нурланбек
огоҳӣ нишон дода шуд ва имтиёзи баданро ҳам юнжи соҳиб мешавад. ҳаракатҳои юнжи беҳтару хубтар аст ва ҳамин тавр аз маркази майдон нурланбек ҳам берун шуд ва довар ишора кард ки аз маркази майдон нерӯсанҷиро идома диҳанд. ин рақобати охирин дар марҳилаи ҳаштшагниҳоӣ вазни ба изофаи 70 килограмм миёни бонувон ба ҳисоб меравад ва юнжи пешсафиро дар ихтиёр гирифтааст бо як имтиёзи бадан ва нурланбек бошад танбеҳ дорад. барои бонуи қазоқ ҳеҷ имконияте намедиҳад юнжи ва довари эронӣ доварони кунҷиро назди худ таклиф мекунад ва атрофи ҳунарнамоӣ бонуи қазоқ атрофи огоҳии сеюм ки танбеҳ дорад ва огоҳии сеюм барои ӯ хориҷ аст. бале, огоҳӣ, танбеҳ ва хориҷ ғолибият насиби жоу юнжи мешавад. ӯ ба марҳилаи баъдӣ меравад ва нурланбек малдир бошад аз ҳаққи иштирок дар идомаи нерӯсанҷиҳо маҳрум мешавад. даворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки кӯчактарин имкониятро барои рақиб намедиҳад бонуи чинӣ. идомаи рақобатҳо дар вазни 52 килограмм сурат мегирад ки бонуи тоҷикистонӣ рӯзигули ҳасан бо ирена хубулова бонуи русия ҳунарнамоӣ мекунанд. рӯзигули ҳасан бо яктаки сафед аст ва рақиби ӯ бошад ирена хубулова бо
яхтаки сабз рақобатро оғоз намуданд. рӯзигули ҳасан дар даври аввал озод буд ва рақибаш бошад дар рақобати аввалини доштааш ли цзевайро аз ҳонг-конг шикаст дода буд. дар оғози нерӯсанҷӣ як ҳаракат аз ҷониби ирена анҷом дода шуд ва дигар бора ирена партофт кард ва ҳаракати анҷом додаи имтиёзи паҳлӯ баҳогузорӣ карда шуд. ва рӯзигул бояд кӯшишҳову талошҳоро беҳтару хубтар кунад, зеро ки маълум аст ки рақиб яке аз чеҳраҳои арзанда ба ҳисоб меравад, зеро ки ӯ дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ аз намуди ҷудо ҳам иштирок кардааст ва фаъолиро бояд ба кор гирад. рӯзигул пойзани иленаро боз мебинем ва як ҳаракати даруни пой барои хубулова имтиёзи дуюми паҳлӯро оварду ӯ ғолиб гардид. рӯзигули ҳасан бошад дар ин марҳила кор барояш ба анҷом мерасад ва бонуи русия бошад ба марҳилаи чаҳорякниҳоӣ меравад. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки дар ду имконияти ба амал омада хубулова соҳиби имтиёз шуд ва ғолибият насибаш гардид. Female under 52 kilos, representing Indonesia, Nova Feliza, who is representing India, Pinky Pramara. Beruntung Austin Ismail Yahtan, representing Iran, Saeed Hamdani, Saeed Muhammad Rizal, and Austin рақобати навбатӣ миёни бонуони вазни 52 кило оғоз мешавад. нова фелиза намояндаи индонезия бо яктаки сафед вориди майдон шуд ва рақиби ӯ бошад пинки балҳара бояд вориди майдони нерӯсанҷӣ гардад. ҳамин тавр ба хотири он ки паҳлавони ҳиндустон ба майдон ҳозир нашуд, ғолибият ба бонуи индонезия нова фелиза дода шуд ва ӯ ба марҳилаи баъдӣ меравад.
нафарони дигар миёни бонувони вазни 52 кило ба майдон ҳозир мешаванд. Янг Юфе аз чин ва рақиби ӯ бошад аз Румыния Кристина Бланаро вориди майдон гаштанд. бонуи чин бо яктаки сафед ва бонуи румыниягӣ бошад бо яктаки сабз рақобат мекунанд. ерусанҷи ин ҷуфтро довари эронӣ ҳакамӣ мекунад ва як ҳаракати хуб аз ҷониби бонуи румыниягӣ сараввал ҳаракат оғоз ёфт ва бонуи чинӣ ҳам аксулҳамлаи хуберо анҷом дод ки ҳаракати созмондодаи ҳарду ба инобат гирифта нашуд ва сабқат миёни онҳо идома меёбад. ва чӣ гуна ҳаракати зеборо Кристина анҷом дод. соҳиби имтиёзи бадан гардид ва пешсафиро ҳоло дар ихтиёр гирифтааст. забонуи чини ҳам бошад талошову кӯшишҳоро зиёд мекунад ва мехоҳад ки ӯ низ соҳиби имтиёз шавад. дигар бора онҳо даст ба гиребон гаштанд. довар барои бонувон ишора мекунад ки либосҳояшонро дуруст кунанд. янг Юфе баъд аз он ки имтиёзи баданро аз даст дод талошҳояш зиёд шуд ва ҳаракат баҳри ба даст овардани имтиёз аст. ҳаракати анҷомдодаи бонуи чин ҳам ба инобат гирифта шуд ва бори дигар ҳаракати анҷомдодаашро доварон тафтиш мекунанд. ҳаракати охирини Янг Юферо таваҷҷӯҳ мекунем ва доварон ҳам атрофи ин ҳаракат хулосагирӣ мекунанд. имтиёзе ба Янг Юфе нишон дода шуда
тасдиқ гардид ва сабқат идома меёбад. ҳар ду имтиёзи бадан доранд ва нерӯсанҷӣ ишора мекунад довари эронӣ ки бадани бонуи чиниро бекор кунанд. он ҳаракати анҷом додаи ӯ ба инобат гирифта нашудааст. камкори кристина ба инобат гирифта шуд ва янгюфе ҳам кӯшишҳоро зиёд карда истодааст то ки соҳиби имтиёз шавад. дақиқаи охири қувваозмоӣ ва ҳамоно пешсафе бо як имтиёзи бадан бар суди кристина бланаро. боз бонуи руминиягӣ соҳиби имтиёзи бадан гардид ва сонияҳои поёнӣ вақт инҷо пуштисар шуда истодааст. талошҳои бонуи чин ҳам дар сонияҳои поёнӣ зиёд шуд, вале барояш омад накард то ки дар баробари рақиб имтиёз ба даст биёрад. ҳамин тавр ғолибият насиби бланару кристина мешавад ва ӯ ба марҳилаи баъдӣ меравад. ҳамакнун ин чеҳрае ки бо як таки сабз вориди майдон мешавад, Мадина Қурбонзода
бонуи 16 солаи тоҷикистон наврасе ки ҳунарнамои зебои ӯро дар соли 2023 дар гран-при душанбе мо шоҳид шуда будем. бо рақиби аввалинаш дар қаҳрамони ҷаҳон оид ба куштингирӣ намояндаи тайпеи чин Оу Ю Тун ки ӯ бо яктаки сафед нерӯсанҷӣ мекунад. озмоиро оғоз намуданд кӯшишҳои Мадина ва мо аз ҳунарнамои ин чеҳра боварӣ дорем ки як рақобати шоистаро дар баробари рақибон нишон медиҳад ва дар ин рӯзи нерӯсанҷиҳо барои мухлисони гӯштини миллии гӯштингирӣ лабханде меорад. Мадина зери мураббигии Муртазо Носиров дар толори варзиши кангурт тамрин мекунад ва як ҳаракати хуби ӯ дар баробари рақиб дар лаҳзаҳои аввали нерӯсанҷӣ аст. ва ба як боварӣ рақобат мекунад Мадина. дар ду гилем паҳлавонони тоҷик ҳунарнамоӣ карда истоданд. дар ин ҷо Мадина Қурбонзода ва дар гилеми дигар Ахназар Назаровро мухлисон дастгирӣ карда истоданд. ҳаракатҳои пай дар пайи Мадина Қурбонзода ба чашм мерасад ва талошҳову кӯшишҳои ӯ бояд то ба охир чунин анҷом ёбад. як ҳаракати дигарро ӯ анҷом дод ва кӯшишҳои пай дар пай ӯ бароноварда расонид ки ба хотири камкорӣ ба бонуи Тайпей Чин огоҳи аввал нишон дода шавад. ва ҳама бо як садо Мадина мегӯянд ӯро дастгирӣ мекунанд. бо сари зону нишаста мехоҳад партофт кунад. Фазилат Гулбоева бо Шоҳида Қаландарова ҳам барои ӯ маслиҳат медиҳанд ва ишора мекунанд ки ӯ қабл аз анҷом додани усулҳо бояд пойзаниҳо анҷом бидиҳад ва сипас сари зону нишаста партофт бикунад. имтиёзи бадан барои Мадина Қурбонзода ва пешсафиро дар ихтиёр мегирад. албатта рақобати аввалин барои дилхоҳ варзишгар дар озмоиҳо ин мушкил аст, чунки фазо ва анамон оғози нерӯсанҷиро ӯ бояд омӯзад. ба ҳамин хотир Мадина бо эҳтиёт ва бо як омодагии хуб муборизаро идома медиҳад. новобаста аз наврасияш нарнамои ӯ дар баробари чеҳраҳои саршиноси гӯштин хуб аст ва боз як ҳаракати дигари ӯ ки бештар сари зону нишаста партофт карданро ӯ истифода мекунад. аз канори майдон мураббии ӯ Муртазо Носиров ҳам барояш маслиҳат медиҳад ки дақиқаи охири озмоӣ аст ва ӯ ҳушёриро аз даст надиҳад ва
рақобатро бо ҳамин шакле ки идома дода истодааст ба анҷом расонад. боз ҳаракат, ҳамон ҳаракатҳои пай дар пае ки Мадина анҷом медиҳад хуб аст. сонияҳои поёнии вақт ба анҷом расид ва Мадина Қурбонзода бо як имтиёзи бадан ғолиб мешаваду ба марҳилаи 4-1 ниҳоӣ роҳи худро ҳамвор мекунад. дар даври баъди Мадина бо Кристина Бланаро ворidi майдон мешавад. даврҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки ҳаракатҳои пай дар пай Мадина Қурбонзода барояш имтиёз овард. нафарони дигар Вера Зория намояндаи Молдова бо Ганболт Генсенсек намояндаи Муғулистон ки аз дастаи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ карда истодааст вориди майдон шуданд. бонуи Молдова дар даври аввал озод буд ва ганбол бошад Ҷоул Ҳоро аз Сингапур дар рақобати аввалинаш шикаст дода буд. маҳорати олии ганболро мо дар рақобати аввалинаш гуфта будем ки чӣ гуна шоҳкориҳоро нишон додааст. қаҳрамони Осиё аз куштингирӣ ба ҳисоб меравад. ба хотири ҳаракати нодурусташ ба Зория огоҳӣ нишон дода шуд ва ӯ низ то ин лаҳзаҳо дар баробари Ганболт ҳунарнамояш хуб аст. ҳаракатҳои ҳам Вера Зория ва ҳам Ганболт Генсенсек хуб ба чашм мерасад.
ганбол як каме аз дасташ осеб бардоштааст ва ишора карда мешавад ки ба табибон як каме ниёз дорад ва довар ҳам ба хотири ҳаракати охирини анҷом додаи ин бонувон доварони кунҷиро назди худ таклиф мекунад ва атрофи ҳаракат ё ин ки нодуруст анҷом додани усул аз ҷониби яке аз онҳо шояд огоҳӣ барои яке нишон дода шавад. охирин ҳаракати анҷом додаро ишора мекунад довари марказ ки бори дигар барояш нишон бидиҳанд. инҷо анамон ғайриқоида аз даст фишор додани Веразория ба назар мерасад. ҳама аз рӯи қоида аст ва сабқат миёни ганбол ва Вера идома меёбад. дар баробари ин бонуи муғулистонӣ ҳаракатҳои Вера бисёр олӣ аст. дар сатҳи бисёр ҳам баланд поозмоӣ карда истодааст ва гандбол бошад аз анамон осеби дасташ ишора мекунад ки дигарбора бисёр ҳаракати хуб аст ҷониби ганбол Генсенсек дар дақиқаи сеюми қувозмоӣ анҷом дода шуд ки имтиёзи ҳалол баҳогузорӣ гардид ва дигарбора атрофи натиҷагирӣ кардан аз ҳаракати ӯ доварон хулосагирӣ мекунанд. бале, имтиёзи ҳалоли баҳогузорӣ гардида тасдиқ мешавад ва ганбол Генсенсек аз дастаи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ дар ин давр ҳам ғолиб мешавад ва ба марҳилаи баъдӣ меравад. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем дигарбора ки чӣ гуна ганбол ҳаракатҳои хубро анҷом дод.
доварони вазн карда мешаванд ва бонувони вазни 52 кило Айзада Заналиева аз Қирғизистон бо паҳлавони Гретсия Екатерини вориди майдон мешаванд. бонуи қирғиз бо яктаки сафед аст ва рақиби ӯ аз юнон бошад бо яктаки сабз. Representing Estonia and Gerinia attack representing Tajikistan. Ulbek Rahimov. мерусанҷӣ оғоз шуд ва талошҳои ҳарду баҳри пайдо кардани мавқеят ва анҷом додани усулҳояшон оғоз гардид. талошҳои Екатерини беҳтар ба чашм мерасад дар баробари бонуи қирғиз ва ҳаракатҳоро ӯ пай дар пай анҷом медиҳад ва кӯшиш карда истодааст ки соҳиби имтиёз шавад. фаъолӣ бонуи юнонӣ ба инобат гирифта шуд ва ба хотири камкории Айзада Жаналиева ба ӯ огоҳӣ нишон доданд ва имтиёзи бадан ҳам. ҳарои ҳаракати анҷомдодаи охирине ки яке аз ин бонувон анҷом дод. довар ишора кард, вале ҳоло дар экранҳои мову шумо онро нишон надоданд. ҳаракатҳои пай дар пай Жаналиева баъд аз он ки барояш огоҳӣ нишон доданд зиёд гардид. имтиёзи бадане ки атрофи охирин ҳаракати анҷом додаи ин ду чеҳра ҳарф мезадем барои бонуи Гретсия. Екатерини нишон доданд ва бонуи Қирғизистон ҳам кӯшишҳоу талошҳоро зиёд карда истодааст, вале барояш муяссар намешавад ки ӯ низ дар баробари рақиб имтиёз ба даст биёрад.
یک دقیقه دیگر وقت باقی مونده است. камкори бонуи қирғиз боз ба инобат гирифта шуд ва танбеҳ барояш нишон медиҳанд. سی сонияи дигар ва талошҳои айзада жаналиева зиёд мешавад. екатерини ҳам акнун танҳо вақтро кашол медиҳад, зеро ки ӯ бо имтиёзи бадан пешсаф аст ва танҳо худро канор гирифта истодааст ки вақт ба анҷом бирасаду ва ӯ дар ин давр ғолиб гардад. барояш муяссар мешавад, зеро ки вақт ба анҷом расид ва ӯ ғолиб гардиду ва марҳилаи баъдӣ роҳашро ҳамвор мекунад. тамошобиёни гиромӣ, идомаи нерӯсанҷиҳоро ҳамкорамон некрусаторов ба шумо шарҳу тавзеҳ медиҳад. аз назди экранҳои худ дур наравед ва аз ҷараёни рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ бохабар гардед. хайр, саломату сарбаланд бимонед. арзи салому вақт ба хайр хидмати якояки шумо бинандаҳои азиз, роғибони гӯштини тарзи гӯштингирӣ, гӯштини миллии мо ки тантанаи иди ин навъи варзиш таи 2 рӯз аст дар душанбешаҳр ҷараён дорад. аввалин мусобиқа, аввалин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ва расидем ба ҳамин санаи фараҳ ки имрӯз аз қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ мегӯем ва идомаи нерӯсанҷиҳо дар вазни то 52 кило миёни гулдухтарон варзишгарон аз яке аз Ирон, дигаре аз Ветнам алон рӯи гилеманд ва ин даври аввали нерӯсанҷиҳо барои ҳарду варзишгарбону аст. бо яктаки сабз варзишгарбону аз Ирон Орзу Салим ғолеҳтакӣ нерӯсанҷӣ ҷараён мегирад. ҳоло бубинед ки чӣ гуна гулдухтари иронӣ дар ҳолати мавқеъгирӣ ҷустуҷӯ мекунад ва
дар хилофи ӯ рақиб бубинед ки аввалин партофтро интизор нашуда анҷом дод. ҳолати хуб барои варзишгар бонуи кишвари ветнам До Зуҳа. боз ҳам лаҳзаи мавқеъ бадасторӣ аз гиребон гирифтааст До Зуҳа. сари остинро низ бисёр қавӣ доштааст. пойзанӣ мувозинатро гум кард, вале дигар дар идома кор норавшан боқӣ монд. барои оне ки зонуи варзишгарбонуи эронӣ ба замин бархӯрд ва он ҳолати афтиш ба ҳисоб меравад. акнун идома боз ҳам аз маркази майдон дар ҳолати ист. аниқтараш дар ҳолати истода идома меёбад. аз ҳалоки мобайн орзу кора кард ва бубинед чӣ гуна ҳолати дигарро рақиби орзу нишон медиҳад. аз ҳалоки мобайн гирифт ва баъдан боз талош барои то нуқтаи интиҳо, яъне пойзанӣ низ кард дар ин баробар. ҳарду муҷалло нерӯ месанҷанд. ин навбат низ кӯшиш аз ҷониби До Зуҳа буд. ҳарду чолок ҳастанд ва ҳарду суръатнокии хуб доранд дар рақобат. оҳо, партофти орзу Салим ғолихтакиро бубинед акнун. ва ин ҳолат гӯем ки партофте ки орзу оғоз кард, интиҳояш бо амалкарди варзишгарбонуи ветнамӣ анҷом ёфт. яъне ӯ аксул ҳамларо ба кор бурд ва як имтиёзи баданро соҳиб шуд аз сӯи довар Самандари Муҳаммадӣ. хуб, идомаи нерӯсанҷӣ ҳамону бо ҳамон ҷараёне ки медидем давом меёбад. албатта рақобати хуб нишон медиҳанд варзишгарбонувон ва таваҷҷӯҳи мухлисонро низ ба ин нерӯсанҷӣ хеле ҷалб кардаанд. хуб, ҳоло До Зуҳа як огоҳӣ низ гирифт ва кӯшишҳо аз ҷониби ӯ дигар бора ба назар мерасанд. хуб, ҳоло акнун боз ҳам кӯшиш аз ҷониби орзу, вале дар интиҳои вақт даст ба ҳамла бурд. аниқтараш қадам ба пеш зад ва ин қадам қадами устувор ба назар мерасид, вале кор дар ҳамин нуқта интиҳо ёфт. До Зуҳа ғолиби нерӯсанҷие ки бисёр барояш мураккаб буд дониста шуд ва ӯ роҳ мегирад ба даври дигар.
дар даври дигар бо ғолиби ҷуфти варзишгарбонувон аз муғулистон ва узбекистон нерӯ месанҷад 2-0. саҳнаи такрорӣ аз иҷроиши амалҳои зебо дар нерӯсанҷие ки паси сар шуд. нерӯсанҷӣ воқеан ҳам диданӣ буд ва илҳоми неку тоза барошем. Наби Муҳаммад Хоркашевро коргардон ба мо нишон медиҳанд, нафаре ки хеле паҳлавони номошно аст. яъне ӯ қаҳрамони ҷаҳон миёни собиқадорон оид ба самбо соли қабл ба даст оварда буд ва чун собиқадорон гуфтем, бояд гуфт ки имсол интизор меравад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қаҳрамонии ҷаҳон миёни собиқадорон барпо бигарданд. ин иттилои масъулини федератсияи самбои Тоҷикистон буд ки чанде пеш мо гирифта будем ва албатта интизор мешавем ин сабқатгоҳи вижаро, ин чемпионати нуфуздоштаро. акнун бармегардем ба рақобатҳои гулдухтарон. вазни то 52 кило ҳамоно нерӯсанҷиҳояш идома доранд ва андак ба марҳилаи дигар ҳам наздик мешавем. ҳоло як ҳаштфинал аст. аз самти ба мо наздик гулдухтар аз Узбекистон ва аз самти дигар гулдухтари муғулистонӣ Нихитбатар Баярма. дар ин вазн ду гулдухтари муғулистонӣ аст ва ҳоло якеаш рӯи гилем нерӯ месанҷад. дар баробари ӯ Ҳилола Ортиқбоева рақобат дорад. Ҳилола дар даври қабл варзишгарбонуи сириягиро шикаст дода буд. кӯшиши бисёр олӣ дошт Ҳилола, вале хилофи амалкарди ӯ як ҳамлаи бисёр ҳам муҷалло аз ҷониби паҳлавон духтари муғулистонӣ дида шуд ки мо интизор мешавем. довари марказ аз кишвари мо ишора ба видеодовар кард ва хулосаи ниҳоии видеодоварон ва кулли ситоди доварони ин гилемро мо интизор мешавем. саҳнаи такрориро мо мутаваҷҷеҳ ҳастем. барои имтиёзи албатта ҳалол аст инҷо. гап сари ҳамин имтиёз меравад. барои шаффоф будан ва одилона рафтори доварон аз ҳар зовия дар видеодовар, аниқтараш дар монитори видеодовар дида шуд. мо низ дидем он ҳолатро. ба ҳар сурат мо хулосаи ниҳоии доваронро интизор ҳастем. дигар бора мутаваҷҷеҳ мешавем. хуб, аз чанд зовия аллакай мо дидем. хуб, бале, ин имтиёзи ҳалол аст ки пирӯзӣ ҳаққу ҳалоли паҳлавон аз кишвари муғулистон Нехитбатар Баярма ҳисобида шуд. офарин, бисёр ҳолати хуб буд. Ҳилола Ортиқбоева албатта ки дар даври гузашта
ҳунари фавқулода нишон дод ва дар ин давр акнун бар рақиби худ аз кишвари муғулистон натавонист истодагарӣ кунад. акнун паҳлавон аз кишвари муғулистон, гулдухтари муғулистонӣ бо намояндаи ветнам ки рақобати қаблиро мо ёдрас мешавем, бо ҳамун бону рӯи гиле меояд чанде баъд ва албатта он марҳилаи нимфиналӣ хоҳад буд. аниқтараш якчор финал, мазарат. вазн тағйир меёбад дӯстон, вазни ҷамъи 70 кило акнун варзишгарон рӯи гиле меоянд. паҳлавон аз кишвари Ирон сӯи гилем қадам мезанад ва дар рӯбарӯи ӯ паҳлавон духтар аз кишвари Сингапур Чанг Ҷинг Ҳул. фотима бармакӣ аз кишвари Ирон ба мо муаррифӣ мешавад аз ҷониби дувори марказӣ аз Туркманистон Мурод Қурбонов. хуб, рақобат оғоз гардид, мутаваҷҷеҳ мешавем. зурозмоӣ миёни варзишгарбонувони вазни сангин, аниқтараш ҷамъи 70 кило барпо мешавад. ин зебо буд. ин ҳолат диданӣ ва муҷалло арзёбӣ карда мешавад. фотима бармакӣ, паҳлавон бону аз кишвари Ирон дар сонияҳои аввали нерӯсанҷӣ бар рақиб зур омад. беҳтарин партофт ва иҷроиши амали саривақтӣ аз ҷониби ӯ дида шуд ва зафар ёфт. даври нимфинал рафт варзишгарбонуи иронӣ. дар даври аввал ӯ бо намояндаи кишвари Бразилия рақобат карда буд. ин навбат Сингапуриро аз садди роҳ канор гузошт. акнун барои ному нишон меравад. издиҳоми хеле зиёди мухлисон, ҳаводорон ва роғибони гӯштингирӣ ба назар мерасанд дар нишастҷойҳо ва нафарони ошноро низ мебинем. мо мураббиёни шоиста, варзишгарони собиқ ва инчунин наврасону пирони рӯзгордида дар нишастҷойҳои толор бо як садо ва бо ҳисси баланди миллӣ ҳар як варзишгари худиро дастгирӣ мекунанд. фазои тантанавист ва албатта идди ҳақиқии ҷудо дар макони баргузории аввалин қаҳрамонии ҷаҳони гӯштингирӣ баръало эҳсос мешавад. довари марказ аз кишвари мо, варзишгарбону аз Франсия ва аз Русияро муаррифӣ мекунад барои ҳозирин ва рақобат оғоз гардид. Ольга Артёшина дар рақобати аввал варзишгарбонуи британиро шикаст дод ин гулдухтари кишвари Русия ва дар ин навбат акнун рӯбарӯяш паҳлавон духтар аз кишвари Фаронса истодааст.
باز یک امتحانی مرکب برای او پهلو کار کرد. احسان و آفرین با هنر این گل دختر که در رقابت قبلی اش نیز همین گونه فعال بود. 2 دفعه در این رقابت فعالی او رو دیدیم و این بعد اکنون او سزاوار امتیاز میگردد. موقعیت از سمت دیگر، باز پهلو و حلال. 2 پهلو برابر به امتیاز حلال است و این پیروزی نصیب اولگا ارتیوشین است. او در دور نوبتی با نماینده کشور ایران، گلدختره که چند پیش انیقترش رقابت قبلی ظفر یافته بود. صحنه تکراری از لحظات جالب و جذاب و دیدنی این نیروسنجی به ما نشان می‌دهد. شروع شوق مخلصان علنگه میزند، باز هم زیاد می شود و همگی با صدای بلند با اشتیاق خیلی فراوان نظر می اندازند به زورآزمایی های هر یک پهلوان، به ویژه ورزشگران خودی که امروز هم خیلی فعال هستند. روز قبل ما انیقترش در روز اول قهرمانی جهان 3 نشان طلا رو حفظ کردیم، در وطن باقی ماند. 3 وزنی مردها که دیروز برپا شده بود. مولا رجب خلیفاев وزن تا 65 رو صاحب شد. شکر محمد میرمحمدov در وزن جمع 95 ظفر یافت. و مسعود احمدزاد در وزن تا 71 کیلو دیروز قهرمانی کرده بود و امروز اکنون در پی همین مقصد، یعنی به دست آوردن نشانه های طلایی اولین قهرمانی جهان هستند ورزشکاران ما و ما البته اطمینان داریم. خوب، جفت دیگر در وزن جمع 70 کیلو با گلیم نیروسنجی آمدند. یکی از فیلیپین، دیگری از ازبکستان. سیو سیدنی، گلدختری فیلیپینی با یک تکی سفید رقیبی او باشد. پاکیزه خان کمال‌الدینова است از کشور ازبکستان. خب، کوشش نوبتی از جانب پاکیزه خان حلوکی مابین را نشان گرفت. از گریبانی رقیب خیلی قوی داشته است. البته موقعیت بسیار عالی است، ولی فیلیپینی نیز اینجا یک و یک پا پیش میبرد، نمیگذارد که البته نشانی رقیب به مقصد نزدیک شود، به موفقیت انیقترش نزدیک شود. خوب، ورزشکاران کنده شدند، دیگر باره به هم آمدند و اکنون گلدختر فیلیپینی به حمله می رود. باز هم از پشت گریبانی رقیب میگیرد پاکیزه خان. وزن که جمع است، اضافوی است، به همین خاطر
дигаргунӣ дар вазн ҳам дида мешавад. Аниқтараш варзишгарбонуи филиппинӣ вазнинтар менамояд. ба ҳар сурат имтиёзи бадан ҳаст барои Покизахон. ва акнун гулдухтари филиппинӣ нафас мебарорад, ангеза мегирад. аниқтараш худро ангеза медиҳад ва ҳоло акнун ваз каме мураккаб аст барояш. боз ҳам Покизахон бартарӣ нишон медиҳад. имтиёзи бадан дида шуд, вале аз ҷониби довари кунҷӣ низ ин ҳолат биёем ки ишора шуд ба довари марказ, вале қаблтар аз он ҳолати нодуруст гирифтани Остин ба назар расид ва ба ҳамин тартиб ҳоло танҳо огоҳӣ арзёбӣ мекунад довари марказ. хуб, рақобат суръаташ поинтар шуд, ҷараёнаш аниқтараш кам шуд ва барои камфаъолӣ ба Филиппинӣ низ огоҳӣ бахшида мешавад аз ҷониби довар. акнун Сю Сидней дар ин ҳолат як кӯшиши худро дар баробари рақиб нишон дод ва идома ҳоло ҳам серталош аз ҷониби ҳарду паҳлавон аст. Покизахон аз ҳалоки дохил истифода мекунад, вале барояш каме мураккабтар аст. хуш, боз ҳам ҳамон усул аз ҷониби Ҳилолахон ва боз ҳам рақибро ба замин меҳояд. 5 имтиёзи бадан баробар ба паҳлӯ мешавад. агар 3 имтиёзи бадани дигарро Ҳилолахон кор кунад, метавонад ки пирӯз бишавад, чун як паҳлӯ дорад. маъзарат, паҳлӯ нест, як паҳлӯ мегирад ва ба ҳар сурат хоҳ он шумораро пур кунад, хоҳ ба ҳамин ду бадан иктифо кунад, аллакай пирӯз дониста мешавад. танҳо бояд рақобатро ҳамин гуна ҷараён бидиҳаду бас. камтарин сонияҳо то интиҳои вақт боқӣ мондааст. акнун гулдухтари филиппиниро бубинед, хаста вонамуд мешавад ва ин албатта гувоҳ аз он аст ки дигар ӯ мадори хуби гӯштингирӣ надорад. 6 5 4 3 2 1 ва ба ҳамин тамом. хуб, ин рақобат низ акнун маълум аст. пирӯз Покизахон Камолдинова аст. хуб, Покизахон роҳ сӯи даври дигар мегирад. аниқтараш роҳ сӯи нимфинал. дар нимфинал ӯро ғолиби ҷуфти Жоу Юнчи ва Мавлуда Одинаева рақиб хоҳанд буд. хуб, саҳнаи такрорӣ аз ҷониби коргардони мо. аз пушти пой як ҳолати хубро ҳам мебинем аз ҷониби варзишгарбонои филиппинӣ, вале
قوا و مدار اونجا نقش مهمه بازد. ببینید موازنتش گم شده است. خوب عمل کرد خلاف عمل شد. رئیس فدراسیای گوشتنگیری تاجیکستان و رئیس کمیته کار با جوانان ورزشی ندوی حکومت جمهوری تاجیکستان الان روی اکران های ما هستند و اکنون دوستان عزیز چگونه که به گوش شما نیز رسید ورزشگر بانوی ما مولوده اودینایوا به گلیم نزدیک می شود و رقیب او ژو یونچی است. مولوده برای این رقابت خیلی آمادگی ها گرفت و البته که مرحله های انتخابی را نیز گذاشت. در خجند نیز در مسابقه انتخابی در مسابقه جامی ولایت سوخت پیروز شد و راه خط گرفت با قهرمانی جهان. حالا انتظار می‌شویم که داور مرکزی از کشور ایران هر دو را معرفی کنند. و اکنون آغاز شد رقابت. متوجه میشویم دوستان گرامی خیلی نیروسنجی مرکب برای مولوده اودینایوا است چون وزن رو ببینید که خیلی احساس می شود در اینجا برتری ورزشگر بانوی چینی از لحاظ البته وزن. خوب کشمکشی ها در مرکزی میدان از سوی هر دو پهلوان. کوشش و غیرت نیز بیشتر دیده می شود. در حال حاضر مولوده اودینایوا بیشتر دفاع می کند و تابی کاری رقیب می جوید. پشت گریبان را مستحکم داشته است ژو یونچی. از آستین نیست بسیار مرکب موقع گرفته است. نه شاید مولوده کمی رقیب را خسته کند و بعداً میتواند که آزاد این گرهی بسته را کشاده کند. دستگیری ها نیز از سوی تماشابینان خیلی بر اعلی احساس می شود. سعدی اسماعیلوف نیز با نغاره خود همگی را با مخلصی دعوت دارد. مشورت میگیرد از مصلحت میگیرد انیخترش از سوی مربی خود مولوده اودینایوا. هم دسته های او نیز نمایانند. اوی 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 امتیازی بعداً ارزیابی میگردد با ورزشگر بانوی چینی. از نشست جای ها هم مربی هم شویده قلندرова هم شکرانه نیز او را دستگیری دارند.
ҳоло Мавлуда дар ин рақобат ақибнишин аст. ба оҳистагӣ лаҳзае фаро мерасад ки Мавлуда бояд серҳаракат бошад ва талошро зиёдтар кунад, чун вақт камтар мондааст. 1 дақиқаи ки дигар боқӣ мондааст, ба мисли як лаҳза мегузарад. аз ин лиҳоз ба оҳистагӣ бояд таваккал карда пеш биравад. дигар варзишгарбонуи чини беҳаракат мондааст. танҳо фосила мегираду бас. ҷо огоҳӣ нишон медиҳад ба варзишгарбонуи чини ин танбеҳ ҳаст акнун ва хеле кам мондааст. хуб, чуноне мегуфтем, он 1 дақиқае ки боқӣ монда буд хеле зуд сипарӣ мешавад ва ҳамин гуна ҳам шуд. 3 сонияи охир то интиҳои ин набард. имтиёзи дигар барои Жоу Юнҷи ва вақт интиҳо ёфт варзишгарбонуи чини дар ин рақобат зафар ёфт. Мавлуда Одинаева дар набарди аввал мувоҷеҳ ба бохт гардид. даври аввалу озод буд ва дар даври дуюм бо варзишгарбонуи чини рақобат кард. ва варзишгарбонуи чини албатта чуноне иттилоъ гирифтем, ӯ чемпиони бозиҳои осиёӣ аз риштаи кураш маҳсуб мешавад. бозиҳои осиёи Ҳанҷоу соли қабл. сегонаи навбатӣ доварон ба гилем ҳозир шуданд. яке мисрӣ, дигаре иронӣ, дигаре аз кишвари мо. 3 довар рӯи гилеманд ва гулдухтарон низ муаррифӣ шуданд. паҳлавонон акнун дар вазни сабук, яъне то 52 кило ба майдони рақобат наздик шуданд. ва ин даври нимфинал аст дӯстон. Ноа Фелизи аз самти канори аз сӯи мо рост, яъне яктаки сабз дошта, бо яктаки сафед бошад варзишгарбону аз Русия Ирена Хабулова.
мо муаррифӣ мекардем ва дарҳол Ирена ба мо шедевр нишон дод. аҳсану офарин ба ҳунари ин гулдухтари хуб, ҳунару хуш, ҳунару қавӣ. чанд сония лозим омад ба Ирена? Чанд сония? хеле олӣ. ва ӯ ба нимфинал меравад. маъзарат, ман қаблтар гуфтам ин даври нимфинал аст, вале на, ин якчор ниҳоӣ буд. акнун Ирена ба нимфинал рафт ки он ҷо бо ғолиби ҷуфти Мадина Қурбонзода ва Кристина Бланнару нерӯсанҷӣ мекунад. алон Мадина Қурбонзода бо рақибаш ки ном бурдем рӯи гилем меоянд. ягона намоянда аз кишвари мо миёни гулдухтарон боқӣ мондаст. варзишгарбоние ки алон рӯи экранҳои мост. Мадина Қурбонзода гулдухтари 16-солаи кишвари мо бо нияту ормони нек қадам мезанад сӯи сабқатгоҳ ва довари марказ Мурад Курбанови туркманистонӣ ҳардуро муаррифӣ намуд. садоҳо низ хеле марғуладор ва буланд ҳастанд. дастгириҳои зиёде ба ифтихори варзишгарбонӣ. як талош аз ҷониби ӯ дида шуд ва оғоз хуб аст албатта. мавқеъ меҷӯяд, вале бубинед руминиро чӣ гуна ба пеш ҳаракат кард, вале худро раҳо мекунад Мадина Қурбонзода дар ин навбати ҳамла ва сариостин гирифт. ба ҳар ҳол варзишгарбони кишвари Руминия Кристина на нишонӣ гирифта хато рафт. Қурбонзода ҳоло дар дифоъ низ ҳунари хуб нишон медиҳад. худи ӯ барои доштани гиребони рақиб рафтааст. тобиши зиёд ва акнун кореро бояд анҷом дод. на, рақиб пешдастӣ кард. ҳис кард ки хавфу хатар барои ӯ бештар шудааст. Мадинаро бубинед. ин партофти ӯ хеле хуб буд ва бисёриҳоро ба по низ хезонд. нафас тоза мекунад Қурбонзода. нерӯсанҷии хеле шадид. ай-яй-яй, аз даст берун рафт. олӣ аст. Мадина идома биде. ҳамин гуна рақобати гулдухтарони моро интизор будем ва Мадина Қурбонзода ба мо нишон медиҳад чунин ҳунари фавқулодаи гулдухтари тоҷикро рӯи гилеми қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ. ҳоло кашмакашиҳо хеле зиёд аст. кӯшишҳо бар маҳал пай дар пай дида мешаванд. огоҳӣ ба Кристина.
موقعیت از جانب رومینی. اکنون کار رنگ دیگر است. مدینه حداقل باید بیرون کند رقیب را. حلقه زد با پای رقیب ولی در اون حالت ایستادگی نمود. بیشتر همین اصول که سر زانو نشسته طریق کتف از سوی کتف انیکترش رقیب رو فرود میارند، همین اصول رو مدینه در مشقگاه سفته کرده است. خوب حالت باز هم احساس آور. سر زانو باز همون گفته های قبلی، ولی این بعد از خط حمله رقیب دور شد. بسیار عالی، سرعت خوب بود و انتظار می رفت که این نوبت نتیجه به دست بیاد، اما حالا ورزشگر بانی رومینی هم خیلی در حالت آماده باش قرار دارد و زیرک است. البته توجه و تمام نظر سوی همین گلیم است. باز هم توبیش شد، رقیب رو عالی بود، ولی ببینید موازنتی خوب دارد کریستینا و در پا خوب خود رو احساس میکند. البته نزدیک است مدینه قربانزاده برای گذشته کردن این رقیب و همین حالت را ما انتظار بودیم و بس. دوستان عزیز، بالاخره مدینه قربانزاده از همان حالتی که ما بیشتر میگفتیم و چون خودی اون نیز اقرار آورده بود یکی از پرتافت‌های دوست داشتنیش است، این حالت برایش امتیاز پهلو رو کفالت میبخشد. 100 احسن آفرین. 7 6 5 4 3 2 1 و این شماره ها پایین می شوند. موفقیت و ظفر به مدینه قربانزاده نزدیک می گردد. صدای وقت و استقبال از پیروزی از سوی ورزشگر بانوی ما. او با مرحله نیم فینال می رود. دوستان عزیز، این است زیبایی گشتینی ملی و این است هنری عالی پهلوان دختر ما که نام او را مدینه قربانزاده است. واقعا ایدی حقیقی و تنتنه بسیار هم کشاد و زیبایی گشتینگیری در طولانی برگزاری اولین قهرمانی جهان بر علا احساس می شود و دیده می شود. در گیلمی که ما متوجه بر رقابت‌ها هستیم، انتظار گل دخترانی وزن تا 52 کیلو در مرحله یک چهار فینال است و در گیلم دیگر دو تن از پهلوانان خوب هنر و خوش هنر ما رقابت دارند. سعدی اسماعیلوف با همون سبک خود و با نقاره‌ای که تمام معرکه‌های ورزشی، تمام مسابقات با این اسبابش است، شور و شوق و
ангезаро миёни тамошобинон фаровон месозад. чунуне мегуфтем дар вазни зикршуда ду гулдухтар аз кишвари муғулистон аст ва ин гулдухтари дигар ки ном ӯро ганбол аст. ганбол ганцецек ва дар баробари ӯ варзишгarbону аз кишвари юнон екатерини баромадааст. кӯшишу ғайрат аз сӯи варзишгарбонуи кишвари муғулистон ки ӯ дар ин мусобиқа федератсияи байналмилалии гӯштингириро намоянда аст. дигар боро аз ҳамон усул ва ин навбат низ рақиб аз хатти ҳамла дур мешавад. пушти гиребони рақибро мустаҳкам доштааст екатерини. ҳалоки мобайн шурӯъ хуб аст ва якам истодагарӣ мекунанд. дар ин мавқеият боз ҳам сари зону нишастанҳои гандбол ганцецек. довар аз кишвари эрон гирет мегӯяд ва давоми ин нерӯсанҷиро мо боз ҳам рангину диданӣ интизор ҳастем, чун марҳилаҳои рӯ ба интиҳоӣ аст. албатта якчорфинал аст, баъдан нафари зафарманд ба нимфиналро хат мегирад. хуб, ҳоло мадина қурбонзода ҳам дар нимфинал аст ва бо паҳлавон духтар аз кишвари русия ӯ акнун нерӯ месанҷад дар даври баъдӣ. ҳоло ин нерӯсанҷӣ ва нерӯсанҷии дигар дар ҳамин давр баргузор мешавад ва ҳама ҷуфтҳои даври нимфиналии вазни то 52 килои қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ бар гӯем ки ба мо муайян мегардад. имтиёзи паҳлӯ гандбол як қадам пеш меравад. ва ҳамакнун боз ҳам ҳаракатҳо аз ҷониби гандбол ганцецек. интиҳои вақти асосӣ аст. албатта гандбол ганцецек пешсаф аст бо имтиёзи паҳлӯ ва екатерине каме хаста вонамуд мешавад. аз ҳалоки мобайн гандбол ганцецек паҳлавон духтаре ки соли қабл дар ҳамин майдон
қаҳрамони осиё шуда буд. тамом. 2 паҳлӯ баробар ба ҳалол. гандбол гентцецек ба нимфинал меравад. ин дасти ӯ каме ҷароҳат дорад. албатта ёд дорем аз нерӯсанҷии қаблияш ва ҳоло бибинед бо ҳамин дасти осебдида ӯ ғолиб омад. хуб, гантцецек ба нимфинал рафт ва унҷо бо ғолиби ҷуфти варзишгарон аз ветнам ва аз муғулистон нерӯ хоҳад санҷид. дар гилеми дигар ду тан аз паҳлавонони мо гуфтем, қаблтар ҳам гуфта будем, нерӯсанҷӣ доранд раҳматуллобек фарҳодов ва қоюм шукронов. ва ин ҳолате ки алон рӯи экран ҳост, ҳамон мисраъҳои шоистаро вирди забон меорад ки парчамат бодо парафшон тоҷикистони азиз. ва воқеан бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи меҳан ва дастгирию сиёсати варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон имрӯз тамоми самтҳои варзиши кишвар рӯ ба рушд додааст. ба вижа навъи гӯштингирӣ ки мо 2 сол аст мақоми байналмилалиро доро ҳастем ва 2 сол аст мо дар ҷаҳон нуфуз мебардорем ва 2 сол аст мусобиқоти рангини байналмилалӣ аз риштаи гӯштингирӣ дар кишвари азизи мо барпо мешавад ки ин боиси шукргузорӣ ва саодатмандии мост. хуб, рақибони дигар, яъне аниқтараш варзишгарони дигар дар вазни то 52 кило дар марҳилаи якчорниҳоӣ рӯи гилем ҳастанд. чун ном мебурдем, Ду Зуҳа аз ветнам муқобили Нехетбатар Баяма аз муғулистон ҳар ду неро месанҷанд ва ин аст марҳилаи ҳассос албатта барои ҳар як варзишгар. чун нафаре рӯ ба бохт меорад, ӯ бемедал хона меравад ва нафаре зафар меёбад, ҳадди ақал нишони биринҷӣ дорад. ба ҳамин хотир албатта марҳилаҳои аввали рақобат пур аз эҳсосот ва ҳолатҳои ғайримуқаррариянд, вале ин марҳила акнун хеле нозук аст. ба ҳар сурат аз майдон як ғолиб берун мешавад. хуб, боз ҳам кӯшишҳо аз ҳар ду тараф дида мешаванд. ҳоло муғулистонӣ бештар амалҳоро
و کوشش‌ها رو به خرج می‌دهد. ببینید این نوبت نیز رقیب رو حداقل به زمین می‌هاد. آگاهی برای کم‌فعالی با 2 زوها. خوب، البته رقابت گوناگون پهلو به نظر می رسد و این نوبت نیز باز هم مغولستانی حمله ها رو پیاده می کند. ولی اون حمله ها چون دیدیم یک مرتبه برایش خوشی آورد که امتیاز پهلو رو کار کرد. همین گونه است حرکت که باشد نتیجه نیز می شود. از این لحاظ ورزشکاربانی مغولستانی حالا تنها همین شعار رو پیشه کرده است و خلاص. آگاهی و این نوبت تنبیه اکنون یک مجازات دیگر ورزشکاربانی ویتنامی رو از ادامه بی‌نصیب می‌ماند، در حالی که او حالا عقب نشین است. شاید از میدان بیرون کند. نه، کوشش کرد برای این حالت ولی ویتنامی سر به تسلیم نمی‌آورد، در حالی که رو به باخت دارد. 20 ثانیه دیگر. ثانیه ها سپری شدند و اکنون به همین ترتیب ورزشکاربانوی کشور مغولستان ظفر یافت. اکنون او با گندبول با هموطن خود در نیم فینال نیروسنجی میکنند. و نخید باتر بیانما با گندبول گندتسک به هم میآیند. صحنه های تکراری از سوی همکاران ما لحظه های دیدنی این نیروسنجی رو بار دیگر نشان میدهد. دوبارون میدان رو ترک میکنند و جای آنها دوبارون دیگر میآیند، در حالی که از پیش تنها رقابت های دور نیم فینال باقی مانده است. هم وزن تا 52 هم وزن جمعی 70 کیلو در دور یک چهار فینال نیروسنجی هایشان سپری شدند. شاروخ امیرخانوف با ما نشان داده می شود، پهلوانی که در تاجیکستان خیلی شهرت و نام دارد و غالب چندین مسابقات داخلی محسوب می شود. سپاس با کارگردان ما، سپاس با
наварбардорони мо ки ин чеҳраҳои номошноро барои мо нишон медиҳанд ва насли нав низ бо шуру шавқ ва бо иштиёқи баланди тамошобинӣ тамоми нерӯсанҷиҳоро нигоҳ доранд ва ибрат мегиранд. духтарони зебои ин толор ба ҳусни ин сабқатгоҳ бо либосҳои вижаи миллӣ як зебоию ҷалолу нусрати вижаро боз ҳам зам мекунанд. хуб, ҳоло чанд лаҳза албатта таваққуф ҳам пешбинӣ шудааст ва баъдан нерӯсанҷиҳо миёни гулдухтарон дар марҳилаи нимфиналӣ барпо мешаванд. боз ҳам наби муҳаммадхор кашф ба мо нишон дода мешавад, қаҳрамони ҷаҳони самбо. чунин мегуфтем имсол дар ҷумҳурии мо қаҳрамонии ҷаҳон оид ба самбо миёни собиқадорон дар назар аст ва инчунин қаҳрамонии ҷаҳон миёни варзишгарони риштаи самбо дар қазоқистон парохонда шудааст ки мунтахаби мо омодагии ҳамаҷонибаро барои ҳунарнамоиҳои шоиста тӯи он қаҳрамонӣ дида истодаанд ва мо итминон дорем ки нишонаҳои зиёд аз қаҳрамонии ҷаҳони қазоқистон аз риштаи самбо низ ба ватан меояд.
Event 1. Event 2, men white basket under 86 kilos. Quarterfinal men under 86 kilos. Representing Russia, Nurman Tetikayov. Is representing Uzbekistan, Roman Bozorov.
دوستان ایزدمند، ادامه نیروسنجی ها میان مردها در همین گیلم برپا می شود و ادامه رو از در پیشنهاد همکارم سوربان امان‌الله‌زاده می بینید. тамошобинони гиромӣ, ҳамакнун рақобатҳои марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 95 килограмм доир мешавад ки улуғбек раҳимов, паҳлавони шинохтаи кишвар, бо яктаки сафед ва рақиби ӯ аз Сингапур Арн ворidi майдон шуданд. рақобати онҳоро довари Туркменистон Мурад Қурбанов ҳакамӣ карда истодааст. ҳаракатҳои улуғбек раҳимов дар ин марҳила дар оғози нерӯсанҷӣ хуб аст. як ҳаракати ҷолибу дидани аз ҷониби улуғбек раҳимов ва имтиёзи паҳлӯро барои ӯ довари нерӯсанҷӣ нишон медиҳад ва ҳатто ба ҳалол ҳам наздик буд ва идомаи нерӯсанҷиро боз улуғбек раҳимов пешсафиро дар ихтиёр мегирад. кӯшишҳои дигар бораи улуғбек раҳимов, як пойзани зебояш ки имтиёзи бадан баҳогузорӣ карда шуд. боз як ҳаракати дигари ӯро дар сонияҳои охирини дақиқаи аввали қувозмоӣ мушоҳида намудем ки бо ҷидду ҷаҳд ва чӣ гуна партофти зебо улуғбек раҳимов ҳамин тавр дар марҳилаи чаҳори якниҳоӣ ғолиб омад ва роҳашро ба марҳилаи нимниҳоӣ аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ҳамвор мекунад. бисёр ҳунарнамои арзандаву шоистаи улуғбек раҳимовро дар баробари паҳлавони Сингапур дидем ки камтар аз 2 дақиқа барои ғолиб омадан барои улуғбек раҳимов басандагӣ кард ва бо ҳунару маҳорати олияш ин марҳиларо пушти сар намуд ва ба марҳилаи нимфиналӣ меравад. ҳаворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна шоиста ҳунарнамоӣ кард улуғбек раҳимов. мухлисон ҳам баҳри ҳунарнамоии улуғбек раҳимов ҳама аз ҷо бархеста каф кӯбиданд ва рақобати дигар дар марҳилаи нимниҳои вазни то 95 килограмм сараввал паҳлавони шинохтаи кишвар Кароматулло Ҳакимов бо яктаки сафед вориди майдон шуд ки рақиби ӯ аз Русия аст. рақиби ӯ Игор Долганов аз Федератсияи Русия бо яктаки сабз рақобатро оғоз намуданд. Кароматулло Ҳакимов то ин лаҳза расидан рақобатҳои бисёр ҳам зеборо пешкаши дӯстдорону дилбохтагони ин риштаи варзиш гардонид ва дастгирии мухлисон ҳам
барои ӯ як рӯҳияи дигар мебахшад. дар нишастҷӯйҳо ҳам падари ӯро мо мушоҳида мекунем ки ҳунарнамоии Кароматуллоро тамошо карда истодааст ва ҳатто дар лаҳзаҳои мувофиқ барояш тавсияҳо ҳам медиҳад ки чӣ гуна ҳунарнамоӣ кунад. ҳаракати паҳлавони Русия Игор Долганов сараввал як кӯшишро анҷом дод ва довар ҳам ишора кард ки истед ва рақобат аз маркази майдон дигар бора оғоз гардед. талошҳои Игор ва инчунин ҳаракатҳои пай дар пай Кароматулло Ҳакимовро шоҳида мекунем ки баҳри расидан ба ҳадафи дар пеш гузошта ҳарду талош мекунанд. Кароматулло Ҳакимов ҳафтаи қабл дар ҷоми раиси федератсияи гӯш бисёр зебо, бисёр диданӣ ва як пойзание ки Кароматулло Ҳакимовро ба нимфинал мебарад. як лаҳзаи муносибе ки барои ӯ инҷо пайдо гашт, тавонист ки Игор Долгановро душона замин биёраду ғолиб шавад. ҳамин тавр ба марҳилаи нимниҳоӣ роҳ мегирад ва бисёр ҷолибу диданӣ ҳунарнамоиро дар баробари ин чеҳра нишон доду бо як партофти ҷолибаш мухлисони гӯштингириро ба по хезонд. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки чӣ гуна Кароматулло Ҳакимов бо як пойзании зебо, бо як ҳаракати ҷолиб душона замин овард ки дигар ба кори пеша карда нуқта гузошт. чеҳраи падари бузургвори ӯро ба мо нишон медиҳанд. бисёр хушҳол аст аз ҳунарнамои зебои писараш ва дар марҳилаи нимниҳоӣ акнун ҳунарнамои фарзандашро пайгирӣ мекунад. устодони барҷастаи гӯштингирӣ ба мо нишон дода мешавад. хайрулло иззатов, Ризқиддин Раҷабов, Аҳтам Раҷабов ва мураббиёни соҳибтаҷрибаи гӯштин дар майдони имрӯза ташриф оварданд ва аз ҳунарнамоиҳову аввалин қаҳрамонии ҷаҳоноид ба гӯштингирӣ истиқбол мегиранд. ҷуфти навбатӣ вориди майдон мешавад дар марҳилаи чаҳорякниҳоӣ вазни то 95 килограмм. намояндаи ҷумҳурии исломии Эрон Масъуд қавибозу бо Гуванч Бегалиев аз Туркменистон эросанҷиро оғоз намуданд. рақобати ин ҷуфтро Раҳмонали Шарипов довари тоҷикистонӣ ҳакамӣ карда истодааст. ду паҳлавони шинохтаи тоҷик Улуғбек Раҳимов ва Кароматулло Ҳакимов дар марҳилаи нимниҳоӣ дар вазни то 95 кило акнун бо ҳам қувва месанҷанд ва нафари ғолиб ба финал меравад. ин чеҳраҳо ҳам
баҳри роҳ ёфтан як ҳаракати ҷолибӣ. Гуанч имтиёзи паҳлӯ барояш меорад. пешсафиро дар ихтиёр мегирад паҳлавони Туркманистон. ҳар ду ин чеҳра ҳам баҳри роҳ ёфтан ба марҳилаи ниҳоӣ, ним ниҳоӣ бо ҳам талош мекунанд. рақобати ҳар ду то ин лаҳзаҳо хуб ба чашм мерасад. ҳар ду пай дар пай ҳаракат карда истоданд ва аз имконияти хубе ба миён омада паҳлавони туркменистонӣ соҳиби имтиёзи паҳлӯ гардид ва дар баробари имтиёзи паҳлӯ боз як огоҳиам ба он нишон дода шудааст. идомаи қозмои Масъуд ва Бегалиев ки ҳар ду талош баҳри пирӯзӣ доранд. Масъуд аз остини рақиб дар он ҳолати қаблие ки дошт хуб имкониятро аз даст дод ва метавонист ки аз он лаҳза як усули хуберо ба кор бигирад ва он имтиёзи аз даст рафтае ки дар дақиқаи дуюми нерӯсанҷӣ дод метавонист ки аз он ҷуброн бикунад. бо як имтиёзи паҳлӯ ва як огоҳие ки Гуанч дорад сабқат миёни онҳо бо маром идома ёфта истодааст. 2 дақиқаи дигар онҳо дар ихтиёр доранд ҳам Масъуд ва ҳам Бегалиев. ва Бегалиев ба усулҳо вон ҳаракатҳое ки дар оғози нерӯсанҷӣ дошт мисли он оғози сабқат талош накарда истодааст, зеро ки ӯ пешсаф аст ва танҳо баҳри янамон вақтро ба анҷом расонидан канораҷӯӣ мекунад, чунки дар сурати ба анҷом расидани вақт бо имтиёзи паҳлӯ ӯ ғолиб мегардад. чеҳраи шакар Маҳмад Мирмаҳмадов ки дирӯз тавонист нишони тиллои аввалин қаҳрамонии ҷаҳонро аз риштаи гӯштингирӣ ба гардан овезад. ба мо нишон дода мешавад ки паҳлӯи ӯ мураббии Темур Раҳимов, Суҳроб Абдураҳмонов нишастааст. ва Шакар Маҳмад Мирмаҳмадов бо як таъби болида акнун нерӯсанҷиҳои имрӯзи рақобатҳоро пайгирӣ мекунад ва ҳунару маҳорати шоистаи ӯро мо дирӯз дар вазни ба изофаи 95 килограмм миёни сангин вазнҳо дида будем ки дар марҳилаи финалӣ панҷкарата қаҳрамони ҷаҳон аз риштаи кураш Муҳсин Исомиддиневро шикаст дод. Камила Бадурова паҳлавони Русия нафаре ки он низ дирӯз нишони биринҷиро ба даст оварда буд дар экранҳои мо нишон дода мешавад. ва ҳамоно қувваозмои Масъуд бо Бегалиев идома ёфта истодааст бо як имтиёзи паҳлӯ. ҳамоно пешсафии Гуанч ҷараён дорад. аз коргардон ҳам арзи сипос мекунем ки ба мо чеҳраҳои саршиноси гӯштини миллии гӯштингирӣ нишон дода шуд ва он ҳама
нафароне ки дар ҷараёни ин мусобиқаи муҳташам аввалин қаҳрамонии ҷаҳон саҳм доранд. мо арзи сипосу ташаккурӣ мегӯем ба мухлисон ҳам ки инҷо омада дар ҳар як нерӯсанҷӣ паҳлавононро дастгирӣ мекунанд. камтар аз 30 сония дар рақобати масъуд ва гуванҷ боқӣ мондааст ва ҳаракатро дар лаҳзаҳои охире ки анҷом дода буданд довар ишора мекунад ки дигар бора нишон дода шавад. нерӯсанҷӣ идома меёбад ва довар ишора мекунад ки дар он ҳолат чизе набуд ва талошҳои масъуд зиёд мешавад, чунки сония ба сония нерӯсанҷӣ онҳо дар анҷоми интиҳо аст ва танбеҳ барои Бегалиев Гуванҷ. вале новбаста аз он танбеҳе ки дораду бо як имтиёзи паҳлӯ пешсаф аст. вақт ба анҷом мерасад ва ӯ ба марҳилаи нимниҳоӣ меравад. Гуванҷ Бегалиев намояндаи Туркманистон тавонист ки бо як имтиёзи паҳлӯе ки дар дақиқаҳои аввали қувозмоӣ ба даст оварда буд то ба охир имтиёзи ба даст овардаро нигоҳ дорад ва роҳашро ба марҳилаи нимниҳои вазни 95 кило ҳамвор мекунад. наворҳои такрориро таваҷҷӯҳ мекунем ки дар ана ҳамин ҳолат ҳаракати анҷомдодаи Гуванҷ Бегалиев паҳлӯ баҳогузорӣ шуд ва ӯ бо ин ҳаракати анҷомдодааш тавонист ки ғолиб гардад. чеҳраи саршиноси гӯштини ҷудо, нафаре ки дар мусобиқаҳои тоскулоҳи бузург 5 нишони тилло дорад аз кишвари Гурҷистон, Бека Гвинашвили ки солҳои зиёд дар мусобиқаҳои сайри ҷаҳонӣ ҷудо ҳунарнамоии шоистаи ӯро мо дида будем. имрӯз дар аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ҳунарнамоӣ карда истодааст. дар марҳилаи чаҳор якниҳои вазни 95 кило ӯ бо яктаки сафед ҳунарнамоӣ мекунад ки дар ин марҳила рақиби ӯ аз кишвари узбекистон Эркин Қазоқов рақиби ӯ аст. ҳарду талош баҳри пайдо кардани мавқеиятро доранд. Бека як ҳолати хубро ба миён меорад. ҳаракатҳои ӯро мушоҳида мекунем ва як ҳаракати
عالی از جانب گویناشویلی بود که امتیازی پهلو برایش بهاگذاری کردند. بسیار یک عکس‌الحمله زیبا رو به کار گرفت پهلوان گرجستان و ارکین کازاکف باشد. باید در برابر این چهره نفره که جایزه های زیاد را از گشتن جودو مال خود کرده است مبارزه را ادامه بدهد، زیرا که در وزن تا 90 کیلو در گشتن جودو او یکی از مدعیان در بیشتر سبقت ها به حساب می رفت و جایزه های نظرت رو هم به دست آورده است و حتی از قهرمانی جهان جودو هم نشان برنجی دارد. حرکت ارکین و بکه هم بسیار حرکت جالب و دیدنی را دیگر باره به کار گرفت و توانست که در دقیقه دوم سبقت رقیب ازبکش را دوشانه زمین بیارد و راهش را به مرحله نیم نهایی وزن تا 95 کیلو هموار بکند. هنر شایسته و آن قدرتی که بکا گویناشویلی نشان داد و آن هنری که دارد توانست که او را در کوتاه‌ترین مهلت غالب گرداند و به مرحله نیم نهایی برود. حرکت جالبی بکا گویناشویلی رو در نوارهای تکراری توجه میکنیم که اصولی که انجام میدهد حرکت درونی را در گشتن جودو اوچیماتا نام برند و این اصولی دوست داشته محض بکا گویناشویلی به حساب می رود. دوستداران و دلباختگان گشتنگیری بعد از 5 دقیقه رقابت‌های مرحله‌های اساسی نیروسنجی ها در روز دوم چمپیونات جهان اوید با گشتنگیری پیشنهاد شما می‌گردد که رقابت‌ها در مرحله‌های نیم نهایی و نهایی صورت می‌گیرد.